салом бинандагони хабартиҷӣ. Вазорати нақлиёти Тоҷикистон аз аввали имсол ҳаракати таксиёре ки то соли 2014 истеҳсол шуданд дар Душанбе манъ кард. Мақомот мегӯянд, дар хиёбонҳои пойтахт беш аз 2300 таксӣ ба мусофирбарӣ машғуланд ва беш аз 1000 онҳо қоидаҳои бехатарии пурра ҷавобгӯ нестанд. Ронандаҳо аз дастури Вазорати нақлиёт норозиянд. Аҳмад, ронандаи таксӣ, дар Душанбе мегӯяд, хабари манъи ҳаракати мошинҳои истеҳсолашон аз то соли 2014 ӯ ва ҳамкоронашро сахт нороҳат кардааст, чун аз ягонаи манбаи даромад маҳрум мешаванд. Тақрибан 60% ҳамкоронам мошинҳои кӯҳна доранд. Онҳо шабу рӯз кор мекунанд, то пули иҷораи мошинро диҳанд ва рӯзгорашонро пеш баранд. Баъд аз ин чӣ кор хоҳем кард? Савол. Қарори Вазорати нақлиёти Тоҷикистон баҳори соли 2019 содир шуда аз аввали имсол ба иҷро даромадааст. Бино ба иттилои масъулони риёсати нақлиёти пойтахт, ширкатҳои таксиронӣ аллакай ба пок кардани сафи худ аз мошинҳои кӯҳна оғоз карданд. Мақомот мегӯянд, ин тасмим барои бехатарии мусофирону ҳаракат дар роҳҳо ва хизматрасонӣ босифат гирифта шудааст. Ҷумъахон Давлатов, раиси ширкати Душанбе нақлиётрасон, мегӯяд, ки мошинҳои наву замонавӣ пурра ба таҷҳизоти бехатарӣ таъминанд. Ҳадафи мо ҳам пеш аз ҳама таъмини амнияти мусофирон ва боло бурдани сифати хизматрасонӣ аст. Мусоҳиби мо гуфт, аз 11 ширкати таксӣ дар пойтахт танҳо Олуча таксӣ аз иҷрои ин дастур озод будааст, чун ба қавли ӯ мошинҳои онҳо истеҳсолии соли 2017 аст. Дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Шумо чӣ фикр доред? Ҳатман нависед дар комментария. Ва барои чӣ таксистҳо аз мошинҳое ки аз 2014 болоанд, барои чӣ ин хел? Вале дар ягон давлати хел нест, барои чӣ хел? Ҳатман нависед.